алло, салом алейкум. салом алейкум, ширкати Сомон такси гӯш мекунад шумо. маркази саломатӣ рақами 13 як таксиро баъд аз 2 дақиқа такси дар назди шумо мешавад. хуб, саломат бошед. ташаккури зиёд барои зангатон. салом алейкум. ва алейкум салом. бародарҷон, агар имконият бошад оҳистатар ронед. хоб шудааст. ай, гуноҳ мекунӣ охӣ. ин хел бефаросатҳо бисёранд, асабонӣ нашавед. бародар, аммо оинатона нигоҳ намекунем, мо одам бурдесем, ҳезум набурдесем охӣ. бародар, мо беақлим, там беақлӣ. ҳайвон, пешаки гап мезанем. бародар, мо ҳайвон нестем, мо одамем. муна нести, пешаки бисо гап наза. майли ҳай кун. ҷа биё. худоҷон, мекушан ӯро. восе марказа. дар кӯчаи рӯдаки бухоро як гурӯҳ ҷавонон ронандаи воситаи нақлии таксиро лату кӯб доранд. гурӯҳи зудамалро ба ҷои ҳодиса равон кунед. Яксад 25. мо дар ҷои амалиёт расидем. Фамилия шумо рақаму. рафиқ генерал, амалиётро бо муваффақият ба анҷом расондем. дар рафти амалиёт 3 нафар ҷинояткорро дастгир кардем. марҳамат. ассалому алейкум. ва алейкум салом. марҳамат, гузаред. бачаҷон, якдам ист. рафиқ сардор, фарзандони мо ҳамин корро бори аввал надониста карданд. шояд мебахшедашон. надонистани қонун шахсро аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намекунад. мақсади ҷазо ислоҳ намудани ҷинояткор аст. оқибати ҷаҳолату бадкирдорӣ бадномиву пушаймонист. он ки кирдори бадраво бинад, худ зи кирдори худ ҷазо бинад.